Дуруд, бинандаи арҷманд. Тоҳири Сафар ҳастам ва то 15 дақиқаи дигар шуморо аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага ҳамроҳӣ мекунам. Имрӯз душанбе, 1 июн аст ва нахуст нигоҳе ба сархати чанде аз мавзӯъҳои барнома. Мақомоти интизомӣ дар шаҳри Душанбе сабаби марги як сарбози русро таҳқиқ мекунанд, ки ҷасади ӯро дар назди яке аз биноҳои баландошёна пайдо карданд. Озодӣ баъд аз бештар аз 11 соли зиндагӣ дар ҳуҷраҳои зиндон, ду узви собиқи баландпояи ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломиро дар Кӯлоб раҳо карданд. Амрико ба чанд пойгоҳ ва марказҳои идораи паҳбодҳо дар Эрон зарба задааст. Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломӣ гуфт, як пойгоҳи Амрикоро ҳадаф гирифт. Мақомоти интизомӣ дар шаҳри Душанбе ба таҳқиқи марги як сарбози рус оғоз карданд, ки ҷасади ӯро дар пеши як бинои баландошёна ёфтанд. Ҳодиса 5 рӯз пештар дар маҳаллаи Гипрозем, яке аз маҳаллаҳои Душанбе, сурат гирифтааст, ки як қароргоҳи бузурги сарбозони пойгоҳи 201-уми Русия дар Тоҷикистон дар он ҷо ҷойгир аст. Ҳамкорони мо Иршод Сулаймонӣ ва Амир Исоев имрӯз ба ҳамон ҷо рафтанд ва бо шоҳидони ҳодиса ҳам суҳбат карданд. Ҷасади як сарбози пойгоҳи низомии 201-уми Русия дар Тоҷикистонро рӯзи 26 май дар назди як бинои маскунии нӯҳошёна дар чанд метрии ин пойгоҳ пайдо карданд. Аммо масъулони пойгоҳ аз додани ҳама гуна маълумот дар ин бора худдорӣ мекунанд. Ҳодиса субҳи 26 майи соли 2026 дар ҳамин ҷо рух додааст. Ба гуфтаи шоҳидон, ин сарбози пойгоҳи низомии 201-уми Русия дар Тоҷикистон субҳи барвақти ин рӯз худро аз болои баландии ин бино ба замин ҳаво додааст, ки дар ҳамин ҷо ба замин мезанад. Ба гуфтаи аввалин шоҳиде, ки ин ҳодисаро дидааст, вақте ки ӯ омадааст ва ҷасади дар ин ҷо хобидаи ӯро мебинад, вақте ки ба куҷое занг мезанад ва дар бораи ин ҳодиса хабар медиҳад, мегӯянд: «Бубин, ки ӯ кист». Комил Бобоҷонов, масъули тозагии биное, ки ҳодиса рух додааст, нахустин касест, ки ҷасади ин сарбозро пайдо кардааст. Ба раис маҳалла гуфтам, ҳаминҷа ҳами одам, гуфтам, я одам хова. Гуфт: «Ха, бин ку, кия, чия». Ба ма нозири минтақа, раиси маҳалла то болои бом буромадем. Ҳамҷа дидем ҷои воқеара: сигарет кашидага, лави бетонда буромада, пай поча ҷои хис ғалтиям. Ха, дидем, ки ҳамҷо вай кадаги. Ному насабаш маълум не? Давженко ким чи буд, Давженко не, солдат. Солдат, контрактник. Чанд сола буда, маълум не? Ҳами ай 40 боло, даже 42, мумкин 45 ам хе бошад. И чӣ нагуфтанд, ки сабабаш чӣ буда? Чӣ нафаҳмидем, баъд нафаҳмидем. Ха, сабаб ҳеҷ ка намедонам. Ҳамун агар ҳамун мумкин хуб да, ягон гап, хабар, ягон чида боша байна. Болода сигарет буд, арақ фарақ ҳам буд? Не, ҳеҷ набуд. Баъд мурдаша кӣ бурд? СНГшнико буд. И мақомоти ма омаданд? Омад, ҳам прокуратура буд, нозири минтақа буд, военный прокуратура буд. Сокинони биное, ки воқеа он ҷо рух додааст, бисёр бо эҳтиёт бо хабарнигорон суҳбат мекунанд. Худи ин сарбоз дар ин бино зиндагӣ намекардаасту дар ҷои дигар хонаи иҷора доштааст. Ба гуфтаи бархе занҳои ин бино, рӯзҳои баъд аз ҳодиса баъзе аз афсарони пойгоҳ гуфтанд, ки ангезаи ҳодиса мушкилоти хонаводагии ин сарбоз будааст. Ба гуфтаи яке аз шоҳидони дигари ҳодиса, ин сарбоз давраи рухсатии меҳнатиаш оғоз шуда будааст, бояд рӯзҳои наздик ба назди хонаводааш ба Русия мерафтааст. Ҳанӯз мушаххас нест, ки оё парвандае дар ин замина боз шудааст ё не ва ин ҳодиса чун худкушӣ таҳқиқ мешавад ё бар пояи моддаҳои дигари қонунҳои ҷиноӣ. Пойгоҳи 201-уми артиши Русия дар Тоҷикистон бузургтарин пойгоҳи хориҷии нерӯҳои хушкигарди артиши ин кишвар ба шумор меравад ва дар гӯшае аз шаҳри Душанбе мавқеият дорад. Хабари дигар ҳам аз Тоҷикистон аст. Муҳаммадшариф Набиев ва Абдусамад Ғайратов, ду мақоми баландпояи ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, аз зиндон озод шуданд. Яке аз пайвандони онҳо бо шарти фош нашудани номаш рӯзи 1 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳамин субҳ аз зиндон берун омаданд, 11 солро дар боздоштгоҳу зиндон гузаронданд. Дар аксҳое, ки ба дасти Радиои Озодӣ расид, Муҳаммадшариф Набиев дар назди дарвозаи зиндон ва дар ҳалқаи хешовандонаш тасвир ёфтааст. Шариф Набиев ва Абдусамад Ғайратов, ки намояндагони Ҳизби Наҳзат дар Кӯлоб буданд, соли 2015 дастгир ва сипас ба 14 соли зиндон маҳкум шуданд. Як иттиҳоми асосӣ ба зидди аъзои ин ҳизб кӯшиши ғасби қудрат ва ҳамдастӣ дар ошӯби генерал Абдуҳалим Назарзода, муовини пешини вазири дифои Тоҷикистон, дар моҳи сентябри соли 2015 гуфта мешуд. Гурӯҳи кории таҳқиқи боздоштҳои худсарона дар Созмони Милал соли 2020 дар як арзёбӣ гуфт, ҳукумати Тоҷикистон аъзои баландпояи Ҳизби Наҳзати Исломиро бар хилофи қонун ва меъёрҳои байналмилалӣ зиндонӣ кардааст. Мақомоти Тоҷикистон аз соли 2015 ба ин тараф ин ҳизбро ҳамвора ба кӯшиши сарнагунии ҳукумат, тарҳрезии ошӯб ва куштор муттаҳам мекунанд, вале раёсати ҳизб дар хориҷ ин иттиҳомотро пайваста рад кардааст. То кунун барои пайравӣ ба Ҳизби Наҳзат даҳо нафар ё дар зиндон ҳастанд, ё таҳти пайгардии байналмилалӣ қарор доранд. Ҳизби Наҳзати Исломӣ то қатъи фаъолияташ дар Тоҷикистон, ба гуфтаи раҳбаронаш, бештар аз 40 000 узв дошт ва баъд аз ҳизби ҳокими Халқии Демократӣ дуввумин созмони умдаи сиёсӣ дар Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Вазорати умури хориҷаи Эрон рӯзи душанбе гуфт, барқарории оташбас дар Лубнон як шарти калидӣ барои ҳар гуна созиш бо Иёлоти Муттаҳида барои поён додан ба ҷанг дар Ховари Миёна боқӣ мемонад. Ин баёния дар ҳоле садо медиҳад, ки Теҳрон ва Вашингтон бо ҳадафи ниҳоӣ кардани як созиш барои хотима додан ба ҷанг мубодилаи паёмҳоро байни ҳам идома медиҳанд. Ҷанг охири моҳи феврал бо ҳамлаҳои якҷои Амрико ва Исроил ба Эрон оғоз шуд ва сипас тамоми Ховари Миёнаро фаро гирифт. Имрӯз ва дирӯз ҳам ду тараф ба ҳадафҳои якдигар зарба заданд. Гузориши Каюмарсиятҳоро мебинем. Артиши Амрико эълон кард, ки бори севум бо ҳадафи дифоъ аз худ ба пойгоҳҳои Эрон зарба задааст. Дар посух ба ин, нирӯҳои Эрон рӯзи 1 июн ба Кувайт, як ҳампаймони асосии Амрико дар Халиҷи Форс, бо мушаку паҳподҳо ҳамла карданд. Фармондеҳии марказии нирӯҳои Амрико дар баёнияе гуфт, охири ҳафтаи гузашта бо ҳадафи ҳимоят аз худ ба пойгоҳҳои радарӣ ва марказҳои фармондеҳиву идораи дронҳои Эрон дар минтақаи Горук ва ҷазираи Қишм зарбаҳои ҳавоӣ зад. Зарбаҳо ҳадди ақал севумин ҳамлаи Амрико ба ҳадафҳои Эрон баъд аз эълони оташбас дар аввали моҳи апрел аст. Танишҳои нав дар замонест, ки мақомоти Амрико ва Эрон барои тамдиди оташбас ба якдигар пешниҳод фиристода, мавзӯи боз кардани гулӯгоҳи Ҳурмуз ва аз байн бардоштани муҳосираи бандарҳои Эронро баррасӣ мекунанд. Низомиёни Амрико гуфтанд, ки ҳамлаҳо посух ба амалкардҳои Эрон дар рӯзҳои шанбе ва якшанбе буд, ки як паҳбоди амрикоиро нобуд кардааст. Дар баёния омадааст, зарбаҳо дар ҷавоб ба ҳаракатҳои хашин ва пайвастаи Эрон, аз ҷумла сарнагун кардани паҳбоди МQ-1 Амрико дар фазои обҳои байналмилалӣ буд. Дар баёния омадааст, ҳавопаймоҳои амрикоӣ дар посух системаҳои дифои ҳавоии Эрон, як пойгоҳи назорати заминӣ ва ду паҳбоди қотилро, ки хатари ошкоре барои киштиронӣ дар минтақа буданд, нобуд карданд. Расонаҳои давлатии Эрон аз қавли Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломӣ навиштанд, ки нирӯҳои онҳо як пойгоҳи ҳавоиро, ки Амрико аз он ҷо барои ҳамлаҳои охир истифода кард, ҳадаф қарор доданд, вале номи пойгоҳ ва он кишварро нагуфтанд. Дар айни замон артиши Кувайт хабар дод, ки системаҳои дифоӣ бо ҳамлаҳои мушакӣ ва паҳбодҳои душман рӯбарӯ шуданд ва дар саросари ин кишвар бонги хатар ба гӯш расидааст. Кувайт нагуфт, ки мушакҳо аз Эрон омаданд ё на, вале ин кишвари хурд аз ин пеш ҳам борҳо мавриди ҳамлаҳои ҷавобии Теҳрон қарор гирифтааст. Эрон мегӯяд, ҳамлаҳои Амрико ба хоки кишвар аз хоки Кувайт сурат мегирад. Нирӯҳои Иёлоти Муттаҳида рӯзи 7 май низ баъд аз ҳамлаҳои мушакӣ ва паҳбодии Эрон ба киштиҳои низомии Амрико ба пойгоҳҳои Эрон зарба зада буданд. Ҳамчунин рӯзҳои 25 ва 27-уму 28 май ба зидди пойгоҳҳои мушакӣ, қайиқҳои минагузор ва дигар ҳадафҳои низомие, ки ба гуфтаи Вашингтон барои нирӯҳои Амрико ва киштиҳои тиҷоратӣ дар тангии Ҳурмуз таҳдид мекарданд, ҳамлаҳо анҷом дода буданд. Дар ҳамин ҳол Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, бори дигар таъкид кард, ки бар асоси тарҳи пешниҳодии ӯ барои оташбас Теҳрон ҳеҷ гоҳ ба силоҳи ҳастаӣ даст нахоҳад ёфт. Вазири корҳои хориҷии Эрон Аббос Ироқчӣ рӯзи 31 май тасдиқ кард, ки гуфтушунидҳо идома доранд, аммо дар мавриди ҳадсу гумонҳо ҳушдор дод ва гуфт, Теҳрон наметавонад то замони ба даст омадани натиҷаи ниҳоӣ ва рӯшан раванди музокиротро арзёбӣ кунад. Музокиракунандагони Амрико ва Эрон дар ҳафтаҳои охир дар бораи чанд пешниҳод радду бадал карданд. Рӯзномаи Нью-Йорк Таймз ва вебсайти Аксиос рӯзи 30 май гузориш доданд, ки Доналд Трамп тарҳи нави созишро бо шартҳои сахттар ба Теҳрон бозпас фиристодааст. 7 июн дар Арманистон интихоботи парлумонӣ баргузор мешавад, ки ба қавли бисёриҳо сарнавиштсоз хоҳад буд. Нахуст вазир Никол Пашинян саъй дорад бо ҳадафи пайвастани кишвараш ба Иттиҳоди Аврупо ҳамкорӣ бо ин созмонро густариш диҳад. Аммо Русия бо ишора ба узвияти Арманистон дар Иттиҳоди Иқтисодии Авроосиё ин кӯшишҳоро ғайриқобили қабул шумурда, ба Ереван гуфтааст, узвияти ҳамзамон дар ду созмон имкон надорад. Ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. Русия, Беларус, Қазоқистон ва Қирғизистон ба Арманистон ҳушдор додаанд, ки агар Ереван талоши узвият дар Иттиҳоди Аврупоро қатъ накунад, узвияташ дар Иттиҳоди Иқтисодии Авроосиёро мутаваққиф хоҳанд кард. Дар изҳороти раҳбарони кишварҳои узви Иттиҳоди Иқтисоди Авроосиё, ки охири ҳафтаи гузашта дар Қазоқистон нашр шуд, таъкид гардидааст, ки омодагиҳои Арманистон ба узвият дар Иттиҳоди Аврупо амнияти иқтисодии аъзои дигари Иттиҳоди Авроосиёро бо таҳдид мувоҷеҳ мекунад. Дар ин санад аз Арманистон тақозо шудааст, ки ҳар чӣ зудтар назархоҳии умумӣ доир намуда, интихоб кунад, ки бо Иттиҳоди Авроосиё аст ё Иттиҳоди Аврупо. Дар арафаи нишасти Остона сухангӯи Вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова гуфта буд: Эти самые западные столицы объявили России Кишварҳои ғарбӣ зидди Русия ҷанги ниёбатӣ ё худ гибридӣ эълон карда, расман иброз доштанд, ки ҳадафи онҳо шикасти стратегии Русия аст. Пас Арманистон бо кӣ санадҳои стратегии худро имзо мекунад, санадҳоеро ки чунин нақша ва ҳадаф доранд? Бо онҳое ки мехоҳанд ба Иттиҳоди Авроосиёии мо зиён расонанд. Теми, кто хочет зла нашему общему евразийскому пространству. Ба нишасти Остона сарвазири Арманистон Никол Пашинян Мҳер Григорян, муовини сарвазирро фиристод. Дипломатҳо ин иқдомро ҳамчун бойкот арзёбӣ намуданд, вале Пашинян таъкид кард, ки бо вазифаҳои дохилӣ ва маъракаи интихоботи парламентии 7 июн банд аст. Дар ҳамин ҳол ниҳодҳои давлатии Русия воридоти маҳсулоти кишоварзии Арманистон ва аз ҷумла помидор, мева ва машруботро манъ карданд. Собиқ дипломати қазоқ Жарас Ормантай бар ин назар аст, ки монеагузориву фишорҳои Москав метавонад натиҷаи баръакс диҳад. Ӯ меафзояд, феълан Кремл болои Арманистон нуфузи бузурги сиёсиву иқтисодӣ дошта, имкон дорад, ки Ереванро дар мақоми ҳозирааш нигаҳ дорад. Аммо агар кӯшишҳои Москав ноком гарданд, мақому манзалати Москав дар чорчӯби Иттиҳоди Иқтисодии Авроосиё ҳам барҳам мезанад. Талошҳои фирори Ереван аз зери назари Москав замоне сурат мегирад, ки сарвазир Пашинян аз пуштибонии президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп низ бархурдор аст. Ҳафтаи гузашта, баъди сафари котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Марко Рубио ба Арманистон, Трамп дар шабакаҳои иҷтимоӣ навишт, ки дар интихоботи парламентии Арманистон аз номзадии Пашинян дастгирӣ мекунад. Мақомоти Чеченистон мегӯянд, ба писари Рамазон Қодиров, раҳбари ин ҷумҳурии Русия, Одам Қодирови 18сола барои саҳм гузоштан дар амалиёти махсуси низомӣ дар Украина медал ва ё нишони фахрӣ доданд. Дар ин бора Аҳмад Дудаев, муовини раиси ҳукумати Чеченистон, рӯзи 1 июн хабар дод. Мақомоти Русия таҷовузи низомӣ ба Украинаро, ки моҳи феврали соли 2022 оғоз шуд, расман амалиёти махсуси низомӣ меноманд. Нашрияи таҳқиқотии Вёрстка соли 2025 навишт, ки аз моҳи феврали соли 2022 ин ҷониб ба Одам Қодиров кам аз 16 ҷоиза ва нишони фахрӣ доданд. Аз оғози таҷовузи Русия ба Украина ӯ дар умум 22 ҷоиза ба даст овардааст. Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Бисёр сипосгузорем, ки ҳавсала кардед ва то поёни барнома бо мо будед. Хабару гузоришҳои бештарро метавонед дар вебсайти озодӣ.орг пайдо кунед ва ҳам дар саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Инстаграм, Тикток, Телеграм ва ҳам канали Озодӣ Видео дар Ютуб. То дидор дар барномаҳои дигар ва рӯзу рӯзгор барои